Ассалому алайкум. Номи ман Муҳаммад Шуэб. Ман аз Покистон мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Тоҷикистон. Ассалому алайкум. Номи ман Тантан. Ман аз Лаос мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Тоҷикистон. Ассалому алайкум. Номи ман Ислам. Ман аз Ирон мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Таҷикистон. Ассалому алайкум, номи ман Мигел, ман аз Боливия мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Таҷикистон. Ассалому алайкум. Номи ман Ҳусайн, ман аз Покистон мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Тоҷикистон. Ассалому алайкум. Номи ман Тоба. Ман аз Монголия мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Тоҷикистон. Ассалому алайкум. Номи ман Шинварӣ аст. Ман аз Афғонистон мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Тоҷикистон. Соли хуш. Ассалому алайкум. Номи ман Nguyễn Tuấn Anh. Ман аз Việt Nam мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Таҷикистон. Ассалому алайкум. Номи ман Чонан. Ман аз Бангладеш мебошам. Ташаккур ба канали Ман Тоҷикам. Наврӯз муборак, Тоҷикистон. Салом алейкум, дӯстон. Наврӯз муборак. Ҳамеша зинда бошед. 劳碌节快乐，祝你身体健康，再见。 Ассалому алайкум, номи ман Мэгги. Ман аз Россия ҳастам. Ташаккур ба Молодежь Таджикистан. Наврӯз муборак. Ассалому алайкум, номи ман Данушка. Ман аз Сри Ланка ҳастам. Ташаккур ба Молодежь Таджикистан. Наврӯз муборак. Алайкум. Номи ман Бел. Ман аз Тайланд ҳастам. Ташаккур ба Молодежь Таджикистан. Наврӯз муборак. Ассалому алайкум, номи ман Адира. Ман аз Малайзия ҳастам. Ташаккур ба Молодежь Таджикистан. Наврӯз.